گفته در خونه تو نیست. تو این گفت کدوم خلقتی میگویی؟ این گفت کدوم خلقتی میگویی؟ منم زندگی دارم، منم کار دارم، منم آدم باید زندگی کردن میخوام. бародарон масъулияти парастории волидайнро ба ҳам қисмат мекунанд. ин моҷаро порчае аз саҳнаи тарбиявист, саҳнае ки дар зиндагии воқеӣ низ бисёр иттифоқ меафтад ва дар хонаводаҳо боиси нофаҳмиву моҷароҳо мегардад. من مادرمو گرفته میام تو نمی همسرت بدی فرزندات بدی خوشبخشه بیا رفتیم بیا سیدا رفتیم. рӯзноманигор осим орифпур ки ҳамроҳи тими худ намоишҳои тарбиявӣ таҳия мекунад мегӯяд ғояи саҳнаҳо тахайюлӣ набуда аз ҳаёти воқеӣ гирифта мешаванд. якум мушоҳидаҳои худамо масалан дар куҷое чизе дидем касе гуфт чизе дидем худамо мушоҳида кардем чӣ ҳолате дидем. масалан як саҳна доштем ки модар мегӯяд писар мегӯяд ки модар ҳай кунед ин пули инои алоҳида ҳисоб кунед. ҳамин воқеа ман худам чашми худам худи дидагӣ ин аз оне ки ман дидам худам мушоҳида кардам. дуюм ба мо мегӯянд. дирӯз як нафар дошт ва гуфт ки бисёр саҳнаҳои шуморо тамошо мекунем ва бисёр хуш мекунем ки як саҳна созед дар бораи он ки падару модар калон шудагӣ онҳо ҷудо ҷудо зиндагӣ мекунанд. яке дар хонаи дигар фарзанд дигаре дар хонаи дигар фарзанд дар бораи ҳамин гуна шахсон як барнома созед як ролик созед. баъдан асоситарин гӯем сарчашмаи идеяву ғоя ин ҳамон шарҳҳо комментарияҳо ҳаст. мардум менависанд ки ҳаёти мана навиштед хуб агар ман ин мавзӯам нависед хубтар мешуд. дар шабакаҳои иҷтимоии интернетӣ саҳнаҳои интим бинандаи зиёд дорад ва фарқ аз дигар матолиби шабакаҳои иҷтимоӣ онҳоро ҳамаи табақаҳои ҷомеа писандидаанд. мавзӯи ҳамешагии саҳнаҳо ахлоқ аст, мавзӯе ки доим баҳсталаб аст. шура ҷураҷон як 10,000 маблағ лозим барои ҷарроҳии модар. агар имконият медошти кӯмак мекардед. دوستم مادری تو مادری من امروز که امکانات دارم البته کمک میکنم. осим орифпур мегӯяд ҳадафи аслии ин намоишҳо тарбияи ахлоқии ҷомеа аст ки ба андозае нигаронкунанда мебошад. ба гуфтаи рӯзноманигор асри технология омилҳо ва воситаҳоеро ба вуҷуд овард ки дар шаклгирии ахлоқ таъсирноканд. имрӯз танҳо воситаҳои гӯем ба роҳи бад рафтан ё ин ки бад ахлоқ шудан дигар шуданд муосир шуданд муассир шуданд зуд бачаҳо ба гӯем беодобӣ мегараванд зуд ба роҳи бад мераванд. чаро? барои он ки имрӯз медиа шабакаҳои иҷтимоӣ моро ҳамин гуна тарбия мекунад. масалан шабакаҳои иҷтимоӣ бинед ҳамин як тенденсияи бисёр бад рафта истодааст. блогерҳо ҳаёти бисёр зебоя барои мардум гӯё пешниҳод мекунанд. онҳо ҳаёти шоиста доранд, ҳаёти хуб доранд. хуб ҳеҷ кор накарда аз асли зиндагӣ дур. бале мо замонҳои пеш конкан қаҳрамон доштем, бофанда қаҳрамон доштем, мо пахтачин қаҳрамон доштем, онҳое ки воқеан меҳнат мекарданд қаҳрамон доштем, ҳама мешинохт. хуб ҷанговар қаҳрамон доштем, тучер ҷигитов ва ғайру. имрӯз блогерҳои мо қаҳрамон ҳастанд. ҳама аз паси ситораҳо меранд гӯё фикр мекунанд ки ин ҳаёти шоиста, ин ҳаёти хуб аст. яъне мо як тафаккури нодуруста блогерҳо барои ҷомеа сохта истоданд бо ҳамон инъикоси гӯё ҳамон саёҳату сайру хуб як зиндагии гӯё шоистаи худ. аслан агар бинед онҳо ҳаёти хуб ҳам надоранд баъзанашон. ҷомеашиносон низ як сабаби аслии костагии ахлоқро дар шабакаҳои иҷтимоӣ мебинанд. онҳо илова мекунанд дар раванди ҷаҳонишавӣ ҷои арзишҳои кӯҳнаро нав мегиранд. ҷаҳон дар ҳолати дигаргуншавист ва ин раванд арзишҳои фарҳангиву ахлоқиро осебпазир мегардонад. кадом омилҳо ба косташавии ахлоқ таъсири худро расонида истодааст ва ҳамчун ҷомеашинос ман гуфта метавонам ки раванди ҷаҳонишавӣ яке аз сабабҳои гӯем косташавии ахлоқ аст. ғайр аз ин ба ғайр аз косташавии ахлоқ мо бояд ҳамин рушди ҷомеаи ҷаҳониро раванди ҷаҳонишавиро бояд дуруст таҳлил кунем. яъне дар раванди ҷаҳонишавӣ арзишҳои кӯҳна аз байн мераванд ва арзишҳои нав ба вуҷуд меоянд. дар ҳамин раванд яке аз масъалаҳои муҳиме ки қарор дорад ин тарбияи наврасону ҷавонон аст. бо назардошти он ки имрӯз мо дар заминаи нави инкишофи ҷомеа қарор дорем, ҷумҳурии тоҷикистон боз ба як сатҳи нави инкишоф расид ва бевосита дар ин раванд
инкишофи техникаву технология саҳми назарраси худро дорад барои он ки имрӯз ҷавонону наврасон дастрасии осон ба шабакаҳои интернетӣ доранд ва агар аз нуқтаи назари агар масъалаи ахлоқро гирем пас бармеояд ки ба косташавии ахлоқ албатта ки шабакаҳои иҷтимоӣ таъсири худро расонида истодааст. Барои чӣ? Барои он ки ҷавонон кӯшиши як андоза идеали худро пайдо кардан ё ин ки ҷустуҷӯ карданро доранд ва вақте ки ҷавонон ё наврасон ҳамин кӯшишро мекунанду тавассути телефонҳои мобилӣ тавассути шабакаҳои иҷтимоӣ як наворҳое ки кӯтоҳ аст ва ба шӯри инсон таъсири худро мерасонад онҳо кӯшиш мекунанд ки ба анҳамон тақлидкорӣ кунанд. костагии ахлоқ як мавзӯи мубрам ва баҳсбарангези ҷомеа аст. аз тағйирёбии муносибат хулқу атвори бархе наврасону ҷавонон махсусан насли калонсол гиламанданд. костагии ахлоқ ин яке аз мавзӯъҳои мубрами рӯз аст ва имрӯз мо агар ба ҷавонҳо насиҳат кунем ба дилашон мезанем баъзе чизҳоро нафаҳмонем ба мо ин қадар маъқул намешавад. ҳамин дар кӯчаҳо мебинем ки ёшу пир дар дасташ телефон на салом на дигар сараш хам ҳатто бо китваш зада гузашта меравад. ҳамин хел аз телефони мобилӣ истифода мебаранд ки гӯё онҳо як масъалаи муҳимеро ҳал карда истода бошанд. роҳи равон пир намегӯем, ҷавон намегӯем, даруни нақлиёт намегӯем, дар ҳама ҷо истифода мебаранд ва ҳаққу ҳамсояҳоваям насиҳат кунед. баъзе бачаҳо шумо пештар бачаҳо ин хел набуд. вақте ки кӯчу биромда ягон бозии нодуруст мекард биромда бачаам ин хел накун гӯед ҳаққу гуфта даромада мебарам. ҳозир мегӯед ки кортон се неври худатонро донид ки имчизе гуфта анамин хел суханҳои нохалаф гуфта мераванд ки афсӯс мехӯрам ки насиҳат кунем на ба ҳамаш маъқул аст чунки байҳои видини дидаш дигар аст. ва имрӯз шукрона мекунем ки ҷавонони мо бисёр мана пешрафта истодаанд. бо вуҷуди инам дар байни ҳам ҷавонон дар байни ҳам калонсолон ҳоло ҳам баъзе камбудиҳо вуҷуд дорад. яке аз ин масъалаҳо чунин аст ки мо ҳангоми муошират бисёр ҳамин суханҳои беодобонаи баъзе ашхосро дида метавонем. дар кӯчаву бозорҳо дар ҳамин гаштугузорҳои оммавӣ низ баъзеҳо нисбати ҳамон атрофиён беҳурматӣ зоҳир карда суханҳои мумкин қабеҳ аз коршон ё амалҳое мекунанд ки он шоёни дастгирӣ нест ва хусусан дар шабакаҳои иҷтимоӣ вақте ки баъзе рафиқо ҳамон худашонро нишон дода шуда баъзе маводҳои чоп мешуда комментария мегӯянд ҳамин чизҳои менависанд суханҳои як қабеҳ гадӣ баён мекунанд. албатта ин шаъну эътибори миллати тоҷик миллати коҳанбуноди тоҷика коҳиш овардан ба сабаб шуданаш мумкин аст. масъалаи одобу ахлоқ ва рафтори ҷавонони имрӯза ба яке аз масъалаҳои ташвишовари замон табдил ёфтааст. банда низ ба ҳайси як ҷавон қариб ҳар рӯз шоҳиди ҳодисаву воқеаҳое мешавам ки баъзан он касро риқатзада мекунад. ҳангоми ба корхона омаданам ҳам агар мисол гӯем вақте ки тариқи хасайрҳоям мебинем ҷавонони имрӯза ҳатто то ба дараҷаи ахлоқи онҳо коста гаштааст ки одобу ахлоқ ҳатто ба калонсолон ақаллан дар дохили хатсайрҳо дар дохили автобусҳои мусофиркашон хеста ҷой намедиҳанд. дар назди онҳо ҳамихел занони калонсолон ё пирамардо рост месан ақаллан онҳо хеста ҷои худро намедиҳанд ки яъне ин бениҳоят ба одобу ахлоқи тоҷикона мувофиқ намебошад. чунин мисолҳо фаровонанд ва намунаи дигарро дар шабакаҳои иҷтимоии интернетӣ мебинем. ҷангҳои гурӯҳӣ, таҳқир, алфози қабеҳ, саҳнаҳои бадахлоқона дигар ҳолати ғайриоддӣ нестанд. куштори падар аз ҷониби писар, озори бераҳмонаи модар, муноқиша бо бародару хоҳари ҳамхун аз ҷиноятҳое мебошанд ки вақтҳои охир бисёр ба вуқӯъ меоянд. ба гунаи чунин ҷиноятҳои мудҳиш ҷомеа тавассути барномаи телевизионии Милитсия хабар медиҳад низ ошност. Акбар Шарифӣ,
муаллифи барномаи мазкур ва сардори дафтари матбуоти раёсати вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии тоҷикистон дар вилояти суғд мегӯяд, пояи ин ҷиноятҳо пеш аз ҳама аз ахлоқи ношоиста маншаъ мегирад. аз таҷрибаи амалии мақомоти корҳои дохилӣ гуфтан мумкин аст ки дилхоҳ ҷинояте ки содир мешавад новаста аз дараҷаи он хоҳ ҷинояти миёна бошад, вазнин бошад ё махсусан вазнин, пеш аз ҳама ин алоқамандӣ дорад ба ахлоқи худи содиркунандаи ҷиноят. ҳеҷ вақт нафаре ки ахлоқи шоиста дорад, тарбияи дуруст дорад ва як маълумоти кофӣ дар муносибатҳои ҷамъиятӣ дорад, пой намегузорад ба роҳи ҷинояткорӣ ва як ҳаёти солимонаро пеш мебарад. аз ин лиҳоз мо метавонем дилхоҳ ҷиноятро ба ахлоқи содиркунандааш нисбат диҳем. вақтҳои охир мушоҳида мешавад ки дар пайи номросиҳо, муноқишаҳои оилавӣ дар доираи ҳудуди як оила бисёр ҷиноятҳои вазнин ва махсусан вазнин содир мешавад. аъзоёни як оила нисбати ҳамдигар хушбин нестанд. масалан падар метавонад дар чанд ҳолат фарзандони худашро азият диҳад ё ки фарзандон нисбати падару модари худ бадрафторӣ кунанд. дар таҷрибаи амалии мақомоти корҳои дохилӣ чунин ҷиноятҳо хеле зиёд аст ва мо гуфта метавонем ки он нафаре ки ахлоқи шоиста дорад ҳеҷ гоҳ ба ҷинояту ҷинояткорӣ рӯй намеоварад ва беҳтар мешуд ки дар муҳити хонавода, дар ҷомеа як ба тарбияи ахлоқии фарзандон, ба тарбияи ахлоқии аҳли оила як диққати махсус дода шавад. нагзоранд ки фарзандони моро кӯча тарбия кунад ё шабакаҳои интернетӣ тарбия кунад. аслан ин омилҳо низ метавонанд як таъсиргузор бошанд ба маънавиёти ахлоқии ҷомеа. ҷомеашиносон дар заминаи костагии ахлоқи иҷтимоӣ ба каммеҳрии иддаи мардум ишора мекунанд. ба андешаи онҳо дар гузашта дар меҳвари зиндагӣ арзишҳои инсонӣ қарор мегирифт. имрӯз ҳам ин арзиш пойбарҷост, аммо хонаводаҳое ҳастанд ки ба он кам эътибор медиҳанд. аввалаш ин ки иллате ки дар бораи тарбию дар бораи ахлоқ мегӯяд, вақтҳои охир нисбат тарбияи фарзандон, кӯдакон дар оила эътибори камтар медодагӣ шуд. вақте ки дар бораи падар, модар як сухан мерафт, фарзандон аз кӯдакӣ омода буданд ки падарашон ё модарашон дар бораи гуноҳи камтарине ки онҳо карданд надонанд ки бисёр ҷазои сахт медиҳанд. яъне ки тарс аз падару модар, тарси он ки ва ё бадӣ мекунанд, не тарси он эҳтироме ки нисбат падару модар доштанд, ҳамон чиз сабаб мешуд ки онҳо дуруст ба воя расанд. дигар масъалае ки камбудие ки аст, мо он чизе ки протсессҳои ҷаҳонишавӣ шуда истодааст, бояд ки чизҳои нағзаша чуноне ки ман қайд кардам қабул кунем, чизҳои бадаша қабул накунем. анъанаҳои миллии тоҷикон нисбати одоб, нисбати ахлоқ тамоман дигар буд. дар мамлакатҳои хориҷа баъд аз он ки фарзанд ба воя мерасад, аллакай вай падару модари худашро нигоҳ накарданаш барои унҷо як беодобӣ ҳисоб намешуд. дар давлати мо агар мисол то ба ҳозирам оилаҳое ҳастанд ки мисол фарзандонашон нисбати падару модар камтарин агар беҳурматӣ кунанд, худи онҳо бисёр шарм медоранд аз кирдорӣ карданашон. ин бисёр чизи хуб буд. мо ин чизҳои хубро бояд ки сарфи назар накунем. гарчанде ки мо имрӯз протсессҳои ҷаҳонишавӣ моро ба давлатҳои тамоми абарқудра рафтаҳо барқарор кардааст. мо метавонем ки озодона ба куҷое ки хоҳем сафар кунем. аз ҳамон давлатҳое ки мо сафар мекунем, мо бояд анъанаҳои хуб, чизҳои хубро омӯхта оварда ҷорӣ кунем. ҳамчун омӯзгор, ҳамчун ташвиқотчӣ назар меафканем, тарбияи ҷавононро мегӯем, лекин афсӯс ки калонсолҳо ҳам баъзан ба тарбияи ҷавонҳо аҳамияти махсус намедиҳанд. бояд ҳар як падару модар имрӯз ҳамчун психолог омӯзад ки ба фарзанди вай чӣ дар кор аст. дар як шабонарӯз 24 соат хонанда ё донишҷӯ дар мактаб ё донишгоҳ 4-6 соат мешавад. 18 соат вай дар ихтиёри падару модараш аст. падару модар бояд ана ҳамон соатҳои будаи фарзандонро барои ахлоқи таълиму тарбияи ахлоқи онҳо сарфа намоянд. боз сари дастархон падару модар ҳамроҳ нишастанд, аз очии бобо натарсидан. баъзе оилаҳо очакати бобо гап зананд, падару модар тарафи фарзанда мегирад ки ина ҳам яке аз хислатҳои бади оила аст ки мо бояд ҳамун
бобои бибие гапаша аввал падару модар қабул карда. Мана дидими боботу бибит ҳам ту гуфта истодан. Мо насиҳати ҳамаҳое гирифта. Мана ганда нашудем бачаам туям ҳамин хел насиҳатҳо гӯш кун гуфта ва роҳи дурустба ҳидоят кардан. Ин на фақат вазифаи мактаб. Ман гуфтам ки мактаби 4 соат 6 соат. Вазифаи ҷонии оила аст, падару модар аст. асоси таълиму тарбия одобу ахлоқи ҷавонон аз оила сар мешавад. хушбахтона имрӯз асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти кишвар муҳтарам эмомалӣ раҳмон таваҷҷӯҳи худро нисбат ба саводнокунии ҷавонон ба хусус яъне занону духтарон таваҷҷӯҳи махсус зоҳир намуданд ки бояд занону духтарон саводи комил дошта бошанд, зеро тарбияи ҳам кӯдак ва ҳам насли наврас аз оила сар мешавад ва бевосита тарбия ба зиммаи модар аст ва агар модар ки босавод бошад фарзандони босаводро ба воя мерасонад ва барои ҷомеа онҳо бояд як намуна бошанд. аксарият дар шаклгирии ахлоқ оиларо асос медонанд. дар баробари ин нигаронӣ ҳам мекунанд ки баъзе аз оилаҳо нисбат ба ахлоқи фарзандон кам эътиборанд. дар ҷомеа бошад бетарафӣ эҳсос мешавад. аллакай мо анъанаҳои миллии худамо ба эътибор медодагӣ шудем. нисбати тарбияи наслҳои ҷавон эътибори ҷиддӣ дода шуда истодааст. роҳбарияти олии мамлакат ба ин масъалаҳо таваҷҷӯҳи тамоми аҳли ҷомеаро равона карда меистанд. вале мушоҳидаҳо нишон медиҳад ки дар ҷомеаи мо ҳоло ҳам чунин ашхосе ҳастанд ки ин масъалаҳо ба камбудӣ зоҳир мекунанд, эътибор наметиҳанд. вақте ки мо дар бораи умуман ҷомеа гап мезанем, ҷомеаи шаҳрвандӣ метавонад ки хо хурду хо бузург ба масъалаҳои одобу ахлоқи ҳамида анъанаҳои хуби миллиро пос дошта тавонистанд мақоми худро бозад. албатта бетарафӣ эҳсос мешавад. ҳозир ту манба нарас, ман ту нарасам. бисёр шудаги ҳозир ин хел. гуфтам ку ҳамсояи бачашро ронда гавзанид кортон чизе мегӯяд. Ин аллакай бетарафӣ. Ман бетараф шуда наметавонам. ана ҳамин чиза дар маҳалҳо, кумитии корбозанҳо, варзишгаро, соҳаҳое ки ҳамин фарҳангати вобаста ҳастанду таълиму тарбияи фарзанд ба алоқа доранд, бояд дар маҳалҳо бо падару модаро кор кардан дар кор. падару модар мехезад пагирас корба мебиравад. бегонӣ мебиёд, чо кади, чо монди. имрӯз буваш ҳоҷаҳо кити штам мерад, дадош гапхӯрива мерад, бача бегонӣ мебиёд ки на дадошай, на бувашай, на як тарбияи дуруст, на як меҳрубонии дуруста мебинад. ана ҳамин чизҳо коста шудааст. ман фикр мекунам ки оилае ки як рӯзба як маротиба ҳамроҳи фарзандош ҳамаи аҳли оила нишаста аз ҳамдигар аҳволпурсӣ накунанд, аз ҳамдигар ба ҳамдигар меҳрубонӣ накунанд, вай оилаи солим ҳисоб намекунам. ақидаи ман ин. бояд ана ҳамин чиза барқарор кунем. меҳру муҳаббат, ҷудошавии оилаҳо аз куҷо даdoy бува якдилгиша намебинад, меҳру муҳаббаташ нест, келини рафтагӣ маъқул намешавад, хуштоман гап мезанад, вай гап мезанад, хони монда ин хел набуд мегӯяд, ана дидид ки оила вайрон. ҷомеа дар ҳар давру замон ҳамеша дар раванди дигаргуншавӣ аст ва ин чизи муқаррарӣ аст. аммо масъалаи асосии мо ҳамин аст ки чӣ тавр мо ба ҷаҳони муосир мутобиқ шавем ва он арзишҳое ки ба ахлоқи мо таъсири манфӣ мерасонад, онҳоро аз худамон дур кунем ва арзишҳои миллии худамонро нигоҳ дорем. беҳуда асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти кишвар муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар ҳар як баромадҳои худ таъкид намекунанд ки мо бояд имрӯз арзишҳои ниёгони худро, арзишҳои суннатии худро нигоҳ дорем, чунки асоси ахлоқи наврасону ҷавонон ин нигоҳ доштани арзишҳои миллӣ аст. оқили фозил муаллифи даҳҳо қиссаву ҳикояҳоест ки дар меҳвари онҳо ахлоқ қарор мегирад. бо навиштаҳои вай истифодабарандагони шабакаҳои иҷтимоӣ низ ошноянд. дар як нигоштаи ахир ба масъалаи бетарафӣ чунин ишора кардааст. дар гузашта деҳарон мӯйсафедон идора мекарданд. агар шабона ягон мӯйсафед дар кӯча кӯдаконро медид, ба наздаш ҷеғ зада аввало бачае кӣ буданд, бо чӣ мақсад ба куҷо рафтанашро пурсида гирифта, боз таъкид мекард ки тезтар ба хона баргашта равад. дар ҷомеаи имрӯза ҳама бетарафиро ихтиёр карданд. шабона кӣ ба куҷо меравад, ба чӣ кор машғул мешавад, кораш нест. агар воқеае рӯй диҳад, баъд сабабҳои рӯй додани онро меҷӯяд. мисли оқили фозил кам нестанд нафароне ки тавассути шабакаҳои иҷтимоӣ ахлоқи ҳамидаро тарғиб мекунанд.
собиқадори ҳизб ва хидмати давлатӣ Карамулло Одилов низ яке аз истифодабарандагони фаъоли фейсбук аст. саҳифаи вай лабрези панду ҳикмати ниёкон аст. мегӯяд ин кор барояш ба шуғле табдил ёфта ҳамчун рисолати инсонӣ ба ҷо меорад. امروز من یک شبکه‌های اجتماعی به یک مواد آماده کرده گذاشتم. یک روز یک شاگردی به نزد استادش میبیاد و میپرسد که چی کاری کنیم که برای من بهترین باشد و یعنی آبروی نفوذی من بردارد. استاد به شاگرد میگوید که تو باید که خلق و اطوار نیک داشته باشی. دارایی تو برای هیچ کس ضرورت ندارد. تو مثال مال چیزی بسیار داشتن از ضرور نیست، لیکن تو خلق نیک داشته باشه، آداب نیک داشته باشه، توی بین جامعه و اعتبار و حرمت زیاد میشد. این در حقیقت درست است. آنهایی که امروز خلق و اطوار نیک دارن، آنهایی که آداب حمیده انسانی دارن، مردم به چنین شخصان توجه خاصه دارن. و وقتی که نوابسته از مقام و منصب و دارایی های اون کس در بین جامعه علاقه به چنین اشخاص یک اعتباری مخصوص میتن. ما حاضر همین خیلی شاهد میشیم که بعضی شخصان که به یک قله‌های منصب میرسن علاقه 180% تغییر میگن. این نادرست است. коршиносон як иллати костагии ахлоқро ба раванди ҷаҳонишавӣ марбут дониста таъкид мекунанд ки инсон бояд хоҳу нохоҳ ба ин раванд мутобиқ шавад. аммо мутобиқшавӣ бо ҳифзи арзишҳои фарҳангиву ахлоқӣ бояд сурат гирад. раванди ба ғайр аз ҷаҳонишавӣ боиси вестернизатсия шуда истодааст ки ин омезиши арзишҳои гуногун аст. мо бояд донем ки арзишҳои мо аз арзишҳои мамлакатҳои ғарб куллан фарқ дорад ва оқибатҳои он метавонад ба ояндаи худи наврасу ҷавон, ояндаи инсон таъсири манфӣ расонад. аз ҳамин лиҳоз мо бояд арзишҳои оиладорӣ, арзишҳои миллӣ, фарҳангӣ ки асоси онҳо ҳамааш ахлоқ аст. агар мо ба аввалин таълимотҳои иҷтимоии худ давраи зардуштия гирем, се аслро тарғиб менамояд. ин ҳам бошад гуфтори нек, рафтори нек, пиндори нек, ки ҳар се ин асл бар зидди гуфтори зишт, рафтори зишт ва пиндори зишт баромад мекард ки то ҳол ин масъала як мубрам аст ва дар мавриди ана ҳамин ҳолатро, ҳамин арзишҳоро тақвият бахшидан мо метавонем инсони комилро тарбия кунем. дигар аз паёмеди ин раванд паҳншавии фарҳанги бегона аст ки боз ҳам заминаи ахлоқӣ дорад. тақлид, таассубу пайравӣ дар муоширату рафтор ва ҳатто тарзи либоспӯшӣ бозгӯи дур будан аз фарҳанги миллист. аз азал мардуми ғарб кӯшиши омӯхтани гӯем арзишҳои шарқиёнаро доштанд. барои чӣ? барои он ки мамлакатҳои шарқ аз лиҳози таълим, тарбия, оиладорӣ ҳамеша дар сатҳи боло буданд ва имрӯз ҳам ҳастанд. агар имрӯз ҷомеаи худро мо таҳлил кунем, воқеан ҳам ҷомеаи мо бахусус ҷомеаи тоҷикистонӣ аз дигар ҷомеаи ҷаҳонӣ аз лиҳози арзишу ахлоқ фарқ мекунад. ва имрӯз ки мо камтар костагиҳоро эҳсос мекунем, албатта ин барои мо аллакай таҳдид аст, ин як зангӯла аст ки мо бояд ҳушёриро аз даст надиҳем. коршиносон хулоса мекунанд ки шабакаҳои иҷтимоӣ барои бархе минбари тарғиб ва барои гурӯҳи дигар пайравии бадахлоқӣ ва фарҳанги бегона гардидааст. ин фазоро назорату танзим кардан ҳам аз имкон дур аст. ва инро ҳам бояд гуфт ки шабакаҳои иҷтимоӣ омили ягонаи костагии ахлоқ нест. арзишҳои тарбияи ахлоқӣ дар хонаводаҳо бояд эҳё карда шаванд. ҷомеа бетараф набошад. ё хушбахтона ё бадбахтона ин ки имрӯз тамоми ҷавонҳои мо дар инстаграм, дар фейсбук, дар тикток мешинанд ва ҳар чизе ки онҳо мебинанд, онҳо барои худ як маънӣ мегиранд, барои худ роҳ пайдо мекунанд, барои худ як зиндагӣ месозанд, фазои зиндагиро месозанд. ва мутаассифона чӣ хеле ки шумо қайд кардед, дар блогинги мо бисёр нафарҳое ҳастанд ки хай гӯем чандон арзанда кор намекунанд, хуб чизҳои фаҷ пешниҳод мекунанд ва бо ин роҳ як андоза тафаккуру як андоза дараҷаи гӯем ки баланди инсонӣ ки мардум тамаддуни тоҷик дошт, ҳамин чиза масалан каме коста мекунанд. ва бадбахти ин аст ки онҳо барои ҷавонҳо имрӯз намунаи ибрат ҳастанд. зеро имрӯз ин аср асри шабакаҳои иҷтимоӣ аст. касе журналисте, хуб синамогаре,
як муаллиме агар дар шабакаҳои иҷтимоӣ пайрав надошта бошад, омӯзишӣ надошта бошад, вай аллакай аз мӯд мемонад. Минбаъд баъд аз 5 сол 10 соли оянда ҳама бояд дар шабакаҳои иҷтимоӣ пайрав дошта бошад, ҳамфикр дошта бошад ва бо ҳамин ҳамфикрҳош фикрҳошро ҳамеша мунтазам тақсим карда истад. Ва тамошобин монанди истеъмолкунанда аст. ба ӯ агар шӯрбо ҳам диет мехӯрад, оши палоб ҳам диет мехӯрад, лекин ягон чизи зарарнок ҳам диет мехӯрад. яъне мо имрӯз бояд барои тамошобинамон як чизҳои бамаззаву тозаву фоидаовар, ба ин маъни маҷозан агар гӯем, таҳия кунем, то ин ки онҳо ғизо гиранд, рушд кунанд, пеш бараванд. ба андешаи Осими Орифпур метавон шабакаҳои иҷтимоиро ба минбари созанда табдил дод. барои ин бо андешаи тоза блогерони ҳирфаӣ бояд ба майдон биёянд. ҳамин фикр, ҳамин андеша ба сари мо омад, ки мо як онлайн тренингҳои худамоя боз кунем, то ин ки ҳамин тимамо боз кунем, то ин ки барои ҷавонҳо, онҳое ки оянда мехоҳанд блогнавис шаванд, ҳамин қайд кунанд худашона, дар тренингҳои мо иштирок кунанд, ёд гиранд ки чӣ гуна чизҳои ба маънии баақлона сохтан мумкин аст. масалан пеш медонед, мегуфтанд ки саҳнаҳои тарбиявӣ, забони адабӣ қати аудитория гирифтан намешавад, забони адабӣ қати гап зани агар мардум намефаҳмад, лекин имрӯз барои тими мо ҳамин забони адабии тоза ё ин ки забони адабии гуфтугӯӣ ин ҷавҳари мост ва ҳамин чиз ҳаст ки мо эътироф мекунад дар ҷомеа. ҳоло саҳнаҳои тарбиявии тими мазкур аз ангушшумор барномаҳоест ки дар фазои тоҷикӣ шабакаҳои иҷтимоӣ давр мезанад ва ҳаводори зиёд дорад. маҳз бо чунин барномаҳои ҳадафрас бояд майдонро ба матолиби ғайриахлоқиву ба мафкурии ҷомеа зараровар танг кард, мегӯянд коршиносон. онҳо илова мекунанд ки мо мехоҳем ё не дигар замонаро бидуни шабакаҳои иҷтимоӣ тасаввур кардан мумкин нест. беҳтар аст ки ин воситаро ба минбари тарғиби ахлоқ ва арзишҳои миллӣ табдил диҳем.